Бо ахбори муҳими имрӯз, 20 феврал, ман Шаҳлои Гулхоҷа шуморо ҳамроҳӣ мекунам. Рӯз ба хайр. Дар ибтидо сархати матолиби барнома. Писар буд ё духтар, хонаводае дар минтақаи Кӯлоб мехоҳанд гиреи қазияи навзодашонро боз кунанд. Онҳо бовар доранд, ки тифли бегонаро дафн намуданд. Ман бифаҳмам, зиндаи гап неста. Эътирози хушунатбор дар шаҳри Теҳрон: дар пайи бархурд бо сӯфиёни норозӣ чанд пулис кушта шуд. Чаро бо забони тоҷикӣ ғалат менависем? Кумитаи забони Тоҷикистон тақозо кардааст, ки иштибоҳҳои имлоӣ дар Википедияи тоҷикӣ ислоҳ шавад. Аммо масъулони ин сомона чӣ мегӯянд? Второй год являюсь Ман 2 сол администратором мешавад таджикской гардонандаи Википедии. Википедияи тоҷикӣ Ни ҳастам, одного вале человека надидам, ки нафаре аз намояндагони кумита ҳадди ақал як маводеро ба забони хотя бы одну тоҷикӣ статью бинависад. на таджикском языке. Мақомоти тоҷик мегӯянд, дар робита ба истирдоди Нумонҷон Шарифов, як фаъоли ҳизби манъшудаи Наҳзати Исломӣ, аз Туркия ба Тоҷикистон хабар надоранд. Аммо як созмони байналмилалии дифоъ аз ҳуқуқи башар аз қавли адвокати Нумонҷон Шарифов гуфт, ки ӯро 16 феврал ба Тоҷикистон фиристодаанд. Шарифов дар авоили моҳи феврали соли равон бо дархости мақомоти Тоҷикистон дар шаҳри Истанбул боздошт шуда буд. Ба гуфтаи созмони Human Rights Vision Foundation, дар нисбати Шарифов барои таъсиси ташкилоти ҷиноӣ ва даъвати оммавӣ барои тағйири сохти конститутсионӣ парванда боз карданд. Як ҳафта пеш дар беморхонаи вилоятии шаҳри Кӯлоб зане аз тариқи ҷарроҳӣ тифл ба дунё овард. Он замон пизишкон ба пайвандонаш гуфтаанд, ки вай духтар таваллуд кардааст. Аммо ҳафтаи пас ба ин зан ва наздикони ӯ ҷасади фавтидаи писареро доданд. Давоми ин фоҷиаро, ки ҷанҷолбарангез шуд, дар гузориши Мумин Аҳмадӣ мебинем. Тақдири ин мард баъди ба таваллудхона афтидани ҳамсари ҳомилааш пурмоҷаро шуд. Як ҳафта нагузашта, давлани соат 3 шав буд. Шералӣ Ғуломов, сокини деҳаи Узнохӯри ноҳияи Балҷувон, 9 феврал ҳамсарашро ба таваллудхонаи шаҳри Кӯлоб овард. Бар тибқи ҳуҷҷатҳои духтур, ӯро дар 27-умин ҳафтаи ҳомиладориаш ҷарроҳӣ намуда, тифлеро ба дунё оварданд. Операция кардан буд, кардан инаи хоҳарон пешам да буданд, ман тор нарафтам. Ё гуфтам, ки зану духтар кардаю. Ҳамун врачо мегӯянд, ки 6 моҳай, 5 моҳай, ами 600 грамм, ами қадарай. Ба навбат духтаро хабара, духтаро ба навбат мегирем. Гулдаста, хоҳари Шералӣ, аз ҳамшираҳояш ин иттилоъро гирифту фардои рӯзи ҷарроҳӣ ба таваллудхона рафт. Ман рӯзи шанбе биромам, рафтам бегаида, рафтам, хабар гирифтам касалира. Биромам, амҷа духтарак шиштагӣ, гуфтам, ки ҳама гулаке, ки меган, ай Балҷивона нишонам битен. Гуфтани лула кадагӣ нишонам додам, ки инам я. Гуфтам: «Бачаи духтар?» Гуфтам, ки духтарча. Барем памперсш биёрену малютка. Ҳамин ҷинси кӯдак баъдан боиси моҷарои наздикон бо табибон шуд. Рӯзи 14 феврал пизишкон ба Шералӣ хабар доданд, ки тифлаш фавтидааст. Ҳам кӯдака мепечона, меора, дастам да метарам, мебарам хонада. Хонада мебарем, ҳи мекунем, нигоҳ мекунем, мегӯем: «Духтаре?» Учам нигоҳ мекунам, хе, духтар нестай, бача. Ина чукшух метова, хе, чӣ хел духтара? Баъд нофша мебинем, нофуш қоқ шидаги, ҳамин ноф инам қадар дроз, ноф қоқ шидаги. Хеди баъд 2 рӯза, 3 рӯза аёхи дига. Ман гуфтам, ки гулака гур накунӣ, гулака гур накунӣ, кубиен ягон ҷода гап занем, ами гулака химона ягон каси дига алиш чӣ накарда бошам. Гуфтан: «Дар ин рӯзи қиёмат, рӯзи и барфу борона, ай капмои мурдара чӣ хел мехамонем?» Тарсидам. Ниҳоят ҳолати зан бениҳоят вазин буд, барои ҳамин. Маҳтобӣ Сангова табибест, ки ин тифлро аз роҳи ҷарроҳӣ аз батни модар гирифтааст. Ӯ мегӯяд, кӯдак дар ҳолати хеле вазнин ба дунё омад, нигоҳубини махсусро талаб мекард. Ҳамин рӯзе, ки 5 рӯз, ки дар амо дар шӯъбаи навзодон буд, ягон кас аз ҳолати кӯдак аз ман ҳамчун духтур пурсидагӣ нест. Дар қабати ҳамон гулакҳо мондагӣ буд, як шаш ҳафт гулак. Гулдаста Ғуломова баръакс мегӯяд, ӯ ва наздиконаш пайваста аз ҳоли кӯдак хабар мегирифтанд ва бо пизишк гап задаанд. Гуфтанд, ки чӣ шида? Врач гуфта, ки биё биби, ба шумо чиш мешавем? Гуфтаи: «Ман амаш». Гуфта: «Хай, бием, бибинен, ина ним гулактон духтара». Дидаиш, янгамам қатиш будай, янгамам дидаиш, гуфтаи: «Духтар». Дар ҳуҷҷатҳои пизишкӣ омадааст, ки тифл зинда ба дунё омада, 600 грамм вазн доштааст. Ва ҷои ҷинсаш мард навишта шудааст. Ман намедонам, мумкин ки аз ягон даҳани ягон санитарка шунидаган ё ки ягон, намедонам, ягиҷо шунидаган. Ман ҳеҷ гуфтам, барои ки ман нагуфтам ин гапа, барои аз ман пурсидагӣ нестанд. Ё ки ман ҳозир хиҷолат мекашам, ки ман муҳофизат карда натонистам кӯдакада, барои тифлай. Хай, дар дасти касеам боша, зинда боша, ман бифаҳмам, зиндаай, гап нестай. Ин оила аз Балҷувон аз рӯи аъмоли пизишкон ба додситонии шаҳри Кӯлоб мехоҳанд шикоят бубаранд ва гиреҳҳои қазияи тифлашонро боз кунанд, ба суолҳои худ посух гиранд. Ба хуни худам буд, занам дар больницай буд. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои ҷаҳонӣ. Рӯзҳои ахир бархурдҳои мухолифон ва тарафдорони режими Башор Асад бо як бераҳмӣ идома дорад. Бахусус дар минтақаи Ғутаи Шарқӣ ҳамлаҳои нирӯҳои давлатии Сурия ба мушоҳида мерасад. Ин минтақа, ки дар канораи Димишқ ҷойгир аст, 4 сол боз таҳти назорати мухолифон аст. Созмони Милали Муттаҳид мегӯяд, аҳолии мулкӣ дар ин ҷо ба кӯмаки башардӯстона ва тиббӣ ниёз доранд, аммо ба онҳо иҷозат намедиҳанд, ки аз қаламрави Ғутаи Шарқӣ берун раванд. Каюмарсиятто мавзӯъро идома медиҳад. Рӯзи душанбеи 19 феврал нозирони ҳуқуқи башар гузориш доданд, ки нирӯҳои ҳукумати Сурия ва муттафиқони онҳо дар давоми 24 соати ахир дар минтақаи Ғутаи зери назорати мухолифин камаш 98 кас ва аз ҷумла 20 кӯдакро ба ҳалокат расонданд. Муассисаи нозири ҳуқуқи башари Сурия илова кардааст, ки бар асари ҳамлаҳои ҳавоӣ ва мушакборони Ғута беш аз 470 нафари дигар ҷароҳат бардоштанд. Низомиёни Сурия ин хабарро шарҳ надоданд. Ҳукумати Сурия исрор меварзад, ки ҳадафаш танҳо ҷангҷӯён ҳастанд. Ба қавли расонаҳои давлатии Сурия, гурӯҳҳои зидди давлатии минтақаи Ғута яке аз канораҳои Димишқро оташборон намуда, як кӯдакро ба қатл расонданд. Созмони Милали Муттаҳид мегӯяд, ки дар шарқи минтақаи Ғута тахминан 400 ҳазор нафар ба сар мебаранд. Ғута бо шаҳракҳо ва хоҷагиҳои кишоварзиаш дар канори Димишқ ҷойгир буда, аз соли 2013 дар муҳосираи нирӯҳои давлатии Сурия қарор дорад. Ҳоло меравем ба Эрон. Рӯзи 19 феврал дар як эътирози суфиён дар шаҳри Теҳрон бархурде ба амал омад, ки дар он, ба гуфтаи пулиси Эрон, се кас кушта шуд. Расонаҳои давлатӣ мегӯянд, афсарони пулис дар натиҷаи ҳамлаи эътирозгарон зери чархи автобус ҳалок шуданд. Ба қавли мақомот, пулис бо гази ашковар ва тири силоҳ пайравони равияи суфии ғонаводиро, ки бо исми дарвеш ёд мешаванд, пароканда кард. Тибқи гузоришҳои расида, эътирозгарон тақозо доштанд, ки яке аз пешвоёни онҳо аз боздошт раҳо шавад. Ман аз ҳамкорам Ҳуман Аскарӣ, ки ин мавзӯъро пайгирӣ дорад, хоҳиш кардам, ки қазияро шарҳ бидиҳад. البته باید بگم که سه پلیس ابتدا اعلام شد که کشته شدند، بعدا اعلام شد از سوی یکی از مقام‌های ارشد نیروی بسیج که دو تن از نیروهای بسیج هم کشته شدند. گویا یکی از اینها بعد از اینکه یک خودرو به سمت نیروهای امنیتی حمله کرد، از اون طریق کشته شد و یکی از اینها همونطور که اعلام کردند به ضرب چاقو کشته شده. یعنی به این ترتیب جمع کشته شدگان به شش تن میرسه، پنج تن از نیروهای امنیتی و یکی از همون در واقع اعضای درویش ها که اینطور که نیروهای امنیتی و مقام ها اعلام کردند کسی بوده که اتوبوس رو هدایت میکرده، گرچه این تکذیب شده. یعنی سخنگوی دراویش که با ما صحبت کرد این مسئله رو تکذیب کرد که شخص بازداشت شده و شخصی که کشته شده همون کسی بوده که رانندگی اتوبوس رو بر عهده داشته. Ман аз Ҳуман Аскарӣ мепурсам, ки ҳукумати Ҷумҳурии Исломии Эрон равияи дарвешонро эътироф намекунад ва садҳо нафари онҳоро боздошт намудааст. Сабаб дар чист, ки ин мухолифат маҳз ҳоло сурат мегирад? اونطور که اعلام شده، نیروهای امنیتی و مقامهای جمهوری اسلامی تایید کردند که دست کم 300 تن از کسانی که در خیابان درگیر شده بودند با نیروهای امنیتی بازداشت شدن. یعنی این تا این بخش تایید شده هست. اما دلیل این بازداشت اونطوری که نیروهای امنیتی میگن اخلال در، همونطور که همیشه گفتن، اخلال در امنیت عمومی هست و درگیری با نیروهای امنیتی. اما حالا اینکه تایید بکنن یا تایید نکنن، بله، تایید شده. اونچه که تایید شده تا به امروز، همونطور که خدمتتون عرض کردم، شش تن کشته هست و بیش از 300 تن بازداشتی. Тафсилоти ин хабарро шумо метавонед дар вебсайти мо cw.ozodi.org бихонед ва дар Озодӣ Видео Ютуб тамошо кунед. Бармегардем ба Тоҷикистон. Кумитаи забон ва ислоҳоти назди ҳукумати Тоҷикистон ба бахши тоҷикии донишномаи Википедия ҳушдор додааст, ки хатоҳои имлоии матолибашро ислоҳ кунад. Намояндагони кумита мегӯянд, ин сомона қоидаҳои имлои забони тоҷикиро риоя накардааст. Википедия як сомонаи боз ва донишномаи озод аст ва дилхоҳ нафар метавонад муаллифи матлабҳои он бошад. Сабаби ғалатнависӣ дар чист? Надонистани забон ва ё чизи дигар? Ҳамкорони мо аз телевизиони «Настоящее время» ба ин суол посух ҷустанд. Ислоҳоте, ки дар замони истиқлолият ба имло ва сарфу наҳви тоҷикӣ ворид карда шуд, забонро барои бахше аз сокинони Тоҷикистон душворфаҳм кард. Бинанда ва хонандаи миёнасоли тоҷик дар бархе маврид барои фаҳмидани ибораҳое, ки дар телевизион садо медиҳанд ва ё дар нашрияҳо чоп мешаванд, мушкилӣ мекашанд. Барои насли ҷавонтар, ки аз рӯи имлои нав таълим мегиранд, дарки калимаҳо ба маротиб осонтар аст. Тоҷикӣ оддӣ боша, ки халқи мехондагӣ фаҳмада забони тоҷикиро. А эронӣ, ай дигар забонҳо меша, ин нофаҳмо, ай бисёр тоҷики оддӣ намефаҳма ин чизоро. Ҳамин ба ҳамин китобое, ки ҳозир мо мехонем, ягон маҳал як ҳозир гавай чӣ хеле дар даври ёшӣ, дар даври союз мо мехондем, ҳозир ҳарфҳо тамоман маъноша намефаҳмем, ки чӣ гапай. Не, мо дод, шукри Худо, осона забони тоҷикии худмона хондан. Мо вообще дига шидаги, осонтар назар ба аввала. Тағйирот дар имлои забони афроди зиёдро дар Тоҷикистон сардаргум кард. Барои аз худ кардани имлои нав аксарият хоҳиш, вақт ва ё имконият надоранд. Тағйирот дар забони давлатии Тоҷикистон дар солҳои 2009-2011 сурат гирифт. Шумо тасаввур кунед, бештари онҳое, ки дар ин солҳо муассисаҳои таълимиро хатм карданд, қоидаҳои забони модариро он вақт омӯхта буданд. Барои аз нав омӯхтани қоидаҳо барояшон фурсат лозим аст. Танҳо кофист, ки ба сомонаҳои тоҷикӣ назар кунем, он ҷо иштибоҳҳо хеле зиёд аст. Ҳатто сомонаҳое, ки дар ҳудуди Тоҷикистон фаъоланд, ғалатҳои забонӣ доранд. Дар Кумитаи забони Тоҷикистон мегӯянд, тақрибан ҳамаи матолиби тоҷикии донишномаи Википедия ғалатҳои имлоӣ дорад. Ҳоло мақомдорон намунаҳои иштибоҳҳои роиҷро таҳия карданд ва аз муаллифони матлабҳо ислоҳи ин ғалатҳоро тақозо мекунанд. Ошибки как грамматические, так и стилистические, ошибок очень много. Ҳастанд. Кумита дар сомонаи худ маълумотномаеро нашр кардааст, ки нишон медиҳад, чӣ гуна ин ғалатҳо ислоҳ шаванд. Ин пеш аз ҳама масъулияти худи муаллифон аст. Мутаассифона, кумита қудрати фаро гирифтани тамоми маълумотҳое, ки дар Википедия бо ғалат чоп шудаанд ва бояд ислоҳ гарданд, надорад. К сожалению, не в силах авторов, да, к сожалению, комитет не в силах. Онҳое, ки пайваста барои Википедияи тоҷикӣ матлаб менависанд, мегӯянд, барои ислоҳи ғалат вақт надоранд ва ин маълумотномаро дар вақти холиашон дар донишнома ворид мекунанд. Аммо ба ҳар сурат, онҳо гуфтанд, талош хоҳанд кард мин баъд беғалат бинависанд, вале ба кормандони ин кумита тавсия доданд, ки худашон ба ислоҳи иштибоҳҳо машғул шаванд. Они, конечно, грамотнее всех нас. Аз нигоҳи ман, саводи забоншиносон беҳтар аз дигар сокинони Тоҷикистон аст. Онҳо бояд дар мисоли худ беғалат навиштанро нишон бидиҳанд. Ман 2 сол мешавад, гардонандаи Википедияи тоҷикӣ ҳастам, вале надидам, ки нафаре аз намояндагони кумита ҳадди ақал як маводеро ба забони тоҷикӣ бинависад. Написал хотя бы одну статью на таджикском языке. Дар Википедияи тоҷикӣ феълан беш аз 900 ҳазор маълумотнома нашр шудааст. Ба гуфтаи масъули бахши тоҷикии ин донишнома, теъдоди онҳое, ки барои Википедия маълумот менависанд, чандон зиёд нест. Аз ин хотир ҷой доштани баъзе ғалатҳо дар ин навиштаҷот боке надорад. Муҳим ин, ки матолиби ворида дақиқ ва ҷолиб бошад. Ва дар нимсолаи аввали соли 2018 аҳолии Тоҷикистон 9 миллион нафар мешавад. Ба иттилои Агентии омори Тоҷикистон, барои расидан ба ин рақам 70 ҳазор нафари дигар намерасад. Тоҷикистон аз ҷиҳати суръати афзоиши аҳолӣ дар миёни кишварҳои пасушӯравӣ дар ҷои аввал меистад. Ба ҳисоби миёна, ҳар як зан дар ин кишвар чор фарзанд ба дунё меорад. Афзоиши босуръати аҳолӣ ҳоло Тоҷикистонро ба яке аз давлатҳои ҷавонтарини дунё табдил додааст. 3 миллион нафар аз аҳолии ин кишвар шахсони аз 1 то 14 сола ҳастанд. Вале мутахассисон мегӯянд, мушаххас пешбинӣ кардани он, ки кай тифли 9 миллионуми тоҷик ба дунё меояд, ҳоло душвор аст. Албатта, дар ҷомеаи Тоҷикистон фарзанддорӣ ҳамеша неъмати бузург буд, вале то куҷо хонаводаҳои серфарзанд дар шароити феълӣ аз уҳдаи таъмину тарбияи кӯдакони худ мебароянд, мавзӯи баҳси дигар аст. Ташаккур, ки то поёни барномаи имрӯз моро ҳамроҳӣ кардед. Хабарҳои бештарро шумо метавонед дар сомонаи мо cw.ozodi.org ва ё Озодӣ Видео Ютуб пайдо кунед. Бо умеди мулоқоти фардо, Худо нигаҳбони ҳар яки шумо бошад.